ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. мегузарем ба ҷавоб додани саволҳое ки дар комментария ба мо ирсол шудааст. салом бародар, ман зан ҳастам. зане ки маро мешиносад дар хоб дидааст ки дар сарам рӯймоли наву дар дастам дастпона чӣ таъбир дошта бошад. ҷавоб мегуфтед. савол дигар. ассалому алайкум, ман мард ҳастам. симичка дар хоб чӣ таъбир дорад? савол дигар. салом ака, видео накарда истодаӣ, комментариҳоро ҷавоб надодестай. илтимос видео кун, монтаж қатъӣ боша. савол дигар. таъбири хоб, одами зиндаро мурдабинӣ, барояш гиря кунӣ чӣ таъбир дорад? хулос ҳамин якчанд саволе ки буд дар комментария ба мо омад, иншоаллоҳ ҷавоб мегардонем. хонуме пурсидааст, занишиносе маро дар хоб дидааст. зан агар дар хобаш зани ношиносро хоб бубинад, ин зан душман дорад, ва агар зани шиносро бубинад, ин хушнудӣ ва хубӣ аст. ва дар баробари он зикр кардааст ки маро бо рӯймоли нав ва дастпона дидааст. агар зан дастпона пӯшад, хушнуд мегардад. дар хоб пӯшидани дастпонаи нуқадин нишонаи пирӯзии имон аст. пӯшидани дастпонаи тиллоӣ аз содир намудани гуноҳ хабар медиҳад. агар мард дар хобаш аз орӯи боло дастпона пӯшида бошад, пас имконият ва нуфузи бародараш меафзояд. рафту дастпона шаддаҳои алоҳида дошта бошад, инсон гирифтори ташвишҳои зиёдатӣ мегардад, ки бо хоҳар ё бародараш алоқамандӣ дорад. рӯймол дар хоб барои зан ин роз ва ҳусни зан аст. ҳамзамон он ба шавҳар ишора мекунад. аз чӣ гуна будани ҳолати рӯймол ҳолати шавҳар вобастагӣ дорад. бародари дигар пурсидааст, писта дар хоб чӣ таъбир дорад? писта дар хоб ҳамчун пули осон ба даст овардашуда таъбир мегардад. истеъмол намудани писта дар хоб нишонаи ба даст овардани пули бедарди миён аст. дарахти писта дар хоб ҳамчун шахси наҷибу олиҳиммат таъбир мегардад. бародари дигар симишка дар хоб дидааст, яъне офтобпараст. офтобпараст барои ҷавонон дар хоб пешгӯии рушди касб, густариши тиҷорат ё мукофоти маводӣ мебошад. баъдан симичка дар хоб барои ҷавонон бо рангҳош вобастагӣ дорад. агар рангҳои мувофиқи табиати ӯ худ бубинад, бо муҳаббат ва хушбахтии оилавӣ ноил мегардад.